салом алайкум дӯстон. дар ҳолате ки каналҳо удалид мешавад, яъне ҳамаи каналҳо гум мешавад, бародаро, мо чӣ хел ёфтани каналҳоро бародаро барои шумо нишон медиҳам. вақте ки ё нав мегирем каналҳо запс карги нест, ё ки ягон гулак мақсад мекунад каналҳо удалид мекунад, ҳамаш нав канелай. мо чӣ гуна мақсад каналҳоро ҷустҷӯ мекунем ва сабт мекунем, ҳозир бародаро ма ба шумо нишон медиҳам. меню медурем, настройки антенна медурем. фарқ надорад кадом спуне ки мо инҷа интихоб мекунем. фарз кунем спуне ки ҳоризонса мемонем растгоҳ. бародаро агар дилаган боша, мисол мо свичерро мебинем, ай свичро тоғри мекунем А, Б, С, 1, 2, 3, 4 наштаги якӯ аст мақсад тақсим кунакай. дар мо агар як лаган боша, мо свичра намерасем, не ки мақсад дилаган боша, свичр қад пайваст кард боша, мо А, Б, С, Д ёра мемонем. мақсад дар ҳолате ки як лаган боша, мо ҳеҷ кор намекунем. чун мекунем вақте ки амҷа ки умеем Q диапазон мемонем, 97, 50, 600 мемонем. частота фарқ надора, мо автоматически слепой пояс мемонем.